ҳалевард. минтақае ки мо қарор дорем кофирқалъа ном дорад. ростӣ ман ҳамчун шумо бинандагони азиз намедонам ки ба кадом мақсад ин минтақаро кофирқалъа мегӯянд. ҳамеро медонам ки дар сарчашмаҳои қадимтарин ин минтақа бо номи шаҳри ҳоливар номнавӣ шудааст ва ин маконе ки мо қарор дорем беш аз 13 гектар масоҳат дорад ва навтарин кофтуковҳои бостоншиносон бар он ҳастанд ки дар ин минтақа қадимтарин нишонаҳои зиндагии бостонӣ маҳфуз аст. аз рӯи нишонаҳои таърихӣ номи қадимтарини ин макон ҳалевард будааст. ин бозёфт дар натиҷаи омӯзиши бостоншиносони тоҷик ва пайдо намудани чанд асбоби сафолин бо навиштаи ҳалевард маълум гардидааст. аммо мардуми ин макон ва донандагони таърих ин ҷойро бо номи кофирқалъа ном мебаранд ки аслан баъди ҳуҷуми арабҳо ба ин минтақа тақрибан солҳои 740 ин ном гузошта шудааст. он ковишҳое ки дар ин ҷо гузаронданд, дар ин ҷо мо ҳамин сол баъди пош хӯрдани давлати советӣ ёки давлати шӯравӣ гӯем ки қариб чанд сол мегузарад, ягон хел ковишҳои бостоншиносӣ нагузашт. имсол мо як гурӯҳ барои сохтани харитаи бостоншиносӣ ноҳияи ҷолиб балхӣ дар ин ҷо кор кардем ва яке аз шурфҳо ҳам дар ин ҷо кандем, дидем ки дар ин ҷо мо бисёр сафолпораҳое ёфтем ки ба тааллуқ доранд ба давраҳои греку бохтариҳо, юнону бохтариҳо ва ба ғайр аз он тангҳо ёфтем ки он ба давраи тахористониҳо шабоҳат доранд ва онҳо олим дар лаборатория дода шуданд барои омӯзиш ва ба тоза кардани ҳуруфоте ки дар он ҷо буданд. мо бояд ин нигорҳоро хонем ва ино тааллуқ ба давлати тахористониҳо, мардуми тахористониҳо дар ин ҷо зиндагӣ карданд. ҳамзамон дар саҳифаҳои таърих аз золи зар сухан меравад ки дар ин маконҳо мезистааст ва кофирқалъа қароргоҳи духтари ӯ будааст. ҳолевард маънои қасри бо гули сурх оросташударо доштааст. нахустин кофтуковҳои бостоншиносон дар ин макон аз ҷониби мутахассисони рус оғоз шудааст ва ин минтақаро олим белинский омӯхтааст. баъд аз он чандин олимони дигар низ ин ҷо фаъолият намуданд ва то ҷое зиндагиномаи мардуми ин минтақаро омӯхтаанд. солҳои 1946 якумин олими бостоншинос Белинитский дар ин ҷо кор карданд, коҳишҳои бостоншиносӣ гузаронданд ва аз солҳои 54-56 дар ин ҷо Литвинский, Давидович корҳои бостоншиносӣ гузаронданд ва аз ин бармеояд ки дар коҳишҳои бостоншиносие ки онҳо гузаронданд ва он китобе ки соли 1985 чоп шуд бо номи история культуры средневековья Тахаристана, дар он ҷо ин ду қалъа бисёр хуб нишон дода шудааст ва ба расмҳое ки дар он ҷо коҳишҳои бостоншиносӣ гузаронданд дар ин китоб хуб нишон дода шудааст. хурсандӣ он аст ки пас аз истиқлолият мана мо имрӯз барои омӯхтани таърихи кишвари худ камар бастем ва мо бо супориши ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои барқарор кардани харитаи бостоншиносии Тоҷикистон ёдгориҳои таърихиаш ба яке аз ёдгориҳои машҳури Осияи Миёна ки дар замони антиқа ва замони асрҳои миёнӣ барвақт вуҷуд дошт дар қалъаи Кофирқалъа қарор дорем ва мо барои бори дигар таҳқиқи ин ёдгорӣ шурӯъ намудем ва барои сохтани харитаи бостоншиносӣ дар ин ҷо барои кор сафарбар шудем ва дар натиҷаи ҳафриётҳои бостоншиносӣ ки мо бо ҳамроҳии студентони донишгоҳи ба номи Носири Хисрав коргузорӣ кардем ва дар натиҷаи бозёфт ҳафриёт ба мо муяссар гашт ки аз ин ёдгорӣ мо қабатҳои аз ин ҳам қадимтарро ба даст биёрем. қалъаи мазкур нисбат ба гирду атроф дар баландӣ ҷой дорад. ба гирдогирд қалъаро
хандақҳои муҳофизативу манораҳо иҳота намуданд. Таърихшиносон мегӯянд, ки хандақҳо нахустин нишонаҳои муҳофизати қалъа мебошанд ва дар қадимтарин вақтҳо чунин намуди муҳофизат маълум буд. чун шахсе ба ин маконҳо ҳуҷум мекард, аввалан дар хандақҳо дар мемонд. хандақҳои ин макон то 50 метр паҳмӣ ва 7-8 метр чуқур буданд. солҳои 740 вақте ки арабо ин ҷоҳро омада ишғол карда забт карда мегиранд, дар ҳақиқат ин қалъаҳо ин хеле сохта шуда буданд, ки дар давраҳои хеле қадим мо мебинем, ки қалъаҳо пеш аз сохтани қалъаҳо аввалан дар баландиҳо сохта мешуд. ба хотири он дар баландиҳо сохта мешуд, ки онҳо аз ин баландӣ ба хубӣ медиданд, ки душманҳо аз кон тараф ба ин қалъаҳо ҳуҷум мекарданд. ва пеш аз он ба хотири мудофиа ин қалъа ба ғайр аз деворҳои мудофиавӣ бо гирди онҳо аз давраҳои хеле қадим мо дида ва хондем ва дидем, ки дар давраҳои хеле қадим қалъаҳо муҳофизати инҳо ба хотири обҳо буданд. бибинед, ки чӣ қадар дар ин ҷо ҳозир аз давраҳои хеле қадим ин каналҳое ки дар ин ҷо ҳаст боқӣ монданд, чунки дар ин ҷо каналҳо паҳмиашон 50 метр, чуқуришон то 6 то 7 метр буд. инҳо ҳам ҳамчун мудофиавӣ дар ин ҷо хизмат мекарданд. ба ғайр аз ин мо гуфта метавонем, ки агар об ҳам агар роли ё ки кори мудофиавиро иҷро кунад, ва об ҳам манбаи ҳаёт аст, бе об ҳам зиндагӣ нест, ва ҳам инҳо роли мудофиавиро иҷро мекарданд ва ҳам аз ин обҳо инҳо истифода мебурданд. қадимтарин шаҳрҳо аз 3 то 15 гектар масофа доштаанд. аз рӯи омӯзиш ҳалевард яке аз шаҳрҳои бузурги замони худ будааст. айни ҳол таърихшиносон масоҳати онро 13 гектар муайян намуданд. ин шаҳр ба 3 қисми мустақил ҷудо мешавад: такягоҳ, шаҳр ва атрофи шаҳр. шаҳр ва такягоҳ аз бинои чоркунҷаи ҳар тарафаш 360 метра иборат буда, ба тарафи рӯшанӣ ва ё офтоббуро нигаронида шудааст. то ин давра қабатҳои аз ҳама поёнӣ ва қадимтари ин асрои 4-6 ба асрои 4-6 тааллуқ дошт. мо дар натиҷаи кофтуков аз яке аз хандақҳо қабати аз ҳама қадимаро ёфтем, ки дар ин ҷо зарфҳои сафолӣ замони юнону бохтар ба даст даровардем, ки ва дар нақшҳои мондаи кулолгарон ва дар он ҷо дида мешуд, ки дар натиҷа мо хумҳое ёфтем, ки дар он дар гарданаҳои хум ва девори хум нақшҳои устоиҳои ҳамун замони юнону бохтар гузошта шуд. мо аз ин чӣ гуфтанӣ ҳастем? мо аз ин гуфтанӣ ҳастем, ки баъзе ёдгориҳое ки дар ин қисмати ҷануби Тоҷикистон ҳоле вуҷуд доранд, қисман кофта нашуданд. яке аз ин қалъаҳои бисёр базеб ва қалъаҳои бисёр назаррас кофирқалъа мебошад, ки 13 гектарро дар бар мегирад ва танҳо қисмати кӯҳандизи ин ёдгорӣ кофта шудааст. ва мо пас аз таҳқиқотҳои бостоншиносӣ ва сохтани харитаи бостоншиносӣ ба хулоса омадем, ки бо соли дигар ва солҳои пас аз ин омада бо роҳбарӣ бо супориши институти таърих, бостоншиносӣ ва мардумшиносӣ Академияи илмҳои Тоҷикистон барои давом додани ҳафриётҳои бостоншиносӣ дар ин ёдгорӣ камар бандем. ҳалевард дар қадимтарин ҳангом вақте ки ин ҷо мардум зиндагӣ мекарданду ин қалъа ба ҳимоятгарон ниёз дошт, ин ҷо макони зисти ҳимоятгарон будааст, ки онҳо бо навбат ҳангоми оромӣ дар ин ҷо истироҳат мекарданду ҳангоми навбати хеш ба баландӣ баромада ин қалъаро ҳимоят мекарданд. нишондодҳои бостоншиносон бар он ҳастанд, ки ин ҷо қадимтарин зиндагиномаи мардум муайян шудааст ва боз ба таҳқиқоти нави бостоншиносӣ ниёз дорад. ин макон 12 метр аз муҳити атроф баланд буда, то корҳои ҷустуҷӯӣ, покрезаҳои деворҳои фурурафта
ва дунгии манораҳо маълум буданд. ин маконро баъзеҳо ба зиндон низ ташбеҳ медиҳанд, вале чун ба дидбонгоҳ монанд аст, гумон меравад ки макони посбонҳо бошад. хандақҳои баландие ки инҷа шумо мебинед ки ғафсичанд аз 3 то 4 метр зиёд ҳастанд ва баландиҳо то 7 то 10 метр мебошанд. инҳо ҳам он деволҳои мудофиавӣ ҳастанд ва инҷо бибинед ки дар гирди қалъа бурҷҳои мудофиавӣ ҳам ҳастанд ки қалъа худаш дарозиш чоркунҷа 165 метриро ташкил мекунад. ҷамъоҷам қалъа қариб 13 гектарро ташкил мекунад. ба хотири ном гирифтани кофирқалъа ин соли 740 арабо омада инҷоро забт мекунанд ва ишғол мекунанд. вақте дар дохили қалъа мешаванд, дар дохили қалъа инҳо аз он маданияте ки арабо доштанд, хате ки арабо доштанд ва он чизое ки ба арабо мансуб буд, фақат дар инҷо ҳайкалчаҳои будиро пайдо мекунанд. вақте ки инҳо ҳайкалчаҳои будӣ дар инҷо пайдо мешаванд, онҳо ғайри исломро кофир мегуфтанд. ба ҳамин хотир баъди ишғоли арабҳо вақте ки дар инҷо инҳо ҳайкалчаҳои будиро пайдо мекунанд, номи инро мемонанд кофирқалъа, ки то имрӯз мардум бо номи кофирқалъа инҷоро ном мебаранд ва ин қалъа бо номи кофирқалъа машҳур аст. аниқтараш агар гирем, номи қадимии ин кофирқалъа ҳалевард аст, ки дар натиҷаи ковишҳои бостоншиносон дар Сафолпоре аз инҷо пайдо мешавад ки бо номи ҳалевард, яъне ин шаҳр ҳале оросташуда, вард гули сурх, қасри бо гули сурх оросташуда ном дорад. номи қадимӣ давраи бохтарӣ мебошад. мумкин аст ки дар инҷо дар асрҳои санг ҳам зиндагӣ мекарданд, чунки мавқеи ҷойгиршавии ёдгорӣ бисёр мувофиқ аст ки дар назди дайро ва дар назди чашмаҳои зеризаминӣ. аз рӯи нақли бостоншиносон дар ин макон тоҳиристониҳо зиндагӣ мекарданд ва бозёфтҳо бар онанд ки ин мардум дар чӯбкориву ҳунари сафолӣ беҳамто буданд. порчаҳои кандакорӣ дар чӯб маънои бениҳоят амиқ дар омӯзиши бостонӣ доштанд. ин бозёфтҳо аз фарҳанги баланди тоҳиристон бозгӯ мекунад, ки нақши муҳимро дар таърихи фарҳангӣ ва адабии Осиёи марказӣ бозидааст. ҳақиқатан шаҳри ҳаливард ё ки кофирқалъа зира агар мо ин хел нигоҳ кунем дар ҳолати чоркунҷа сохта шудааст. ҳар як тарафи ин 165 метрро дар бар мегирад ки ҷамъоҷам қариб 13 гектарро ташкил медиҳад. шаҳр аз ситадел сохта шуда буд, бо забони русӣ бигем ки город пригород. ситадел маркази шаҳри ин ҳаливард буд, ба хотире ки дар ситадел, дар ин марказ ашрофиён, одамони бадавлат зиндагӣ мекарданд ва дар шаҳр ва худи шаҳр, дар атрофи шаҳр он нафароне ки буданд ки дар он ҷо дуконҳо доштанд, дуконҳои кулолгарӣ доштанд ва он чизое ки дар он ҷо хариду фурӯш мекарданд. дар миёни ин макон ҳамворие маълум аст ва таърихшиносон мегӯянд ки ин макони машқи сарбозон ва ҷашнгоҳи шоҳон будааст. дар инҷо чӣ хеле ки мебинед, инҷо ситадел аст, маркази шаҳр аст. он ашрофони одамони бойбадавлат дар инҷо зиндагӣ мекарданд. қисмати ин 70 ба 70 мешавад ки ин марказ дигар аз маркази шаҳр фарқият дошт дар баландӣ ва бибинед ки чӣ хеле як хонаҳои зеботар аз дохили шаҳр сохта шуда буд. ҳаёт дар ин шаҳр соли 740 ба поён мерасад. дар он таърих ҳудуди тоҷикистони имрӯза аз ҷониби арабҳо забт мегардад. нишонаҳои бостонӣ баронанд ки ин шаҳр аз ҷониби душманон оташ зада шудааст ва мардум ба дигар минтақаҳо кӯч бастанд. мақсад аз кофирқалъа ном гирифтани ин макон дар он будааст ки
ҳангоми кофтуков арабҳо аз ин ҷо чанд ҳайкали будӣ пайдо мекунанд ва ин маконро макони кофирон ном мебаранд. ҳанӯз ин ном дар ин макон ва ё чӣ дар хандақҳо нишастааст. чӣ хеле ки бибинед ки дар дараи тарафи орҷингзобод кофарниҳон, бибинед ки дар тарафи фархор дар унҷа қалаҳо ҳастад бо номи кофирқалъа, ки ин қалаҳо ки дар Афғонистон, ин қалаҳо аз ҳамон даврҳо дар ин номо ки ном мегирифтанд, дар ҳар ҷое ки мерафтанд ин номои кофирқалъа ё ки кофирканал ном мегирифтанд. дар худи калхозобод ҳам ҷойбор аст ки бо номи кофирканал аст ё кофирҷойбор аст. Канал ин калимаи мо медонем калимаи забони русӣ аст, не ки кофирҷойбор ҳам аст. Ва бибинед ки дар давраҳои охир ки забонҳо ва тамаддунҳо ки якҷоя ва омехта мешуданд, забонҳо аз ба ҳам мегузаштанд. Ба ҳамин хотир ино номи кофирқалъаро гирифтанд ва то имрӯз мардуме ки дар ин ҷо зиндагонӣ мекунанд ин қалъаро бо номи кофирқалъа ном мебаранд. ҳалевард бояд изҳор дошт ки кофирқалъа пурра омӯхта нашудааст ва ҳар қадар ин макон ҷарфтар омӯхта шавад, ҳамин қадар бозёфтҳои таърихи кӯҳантар пайдо мешавад. бозёфтҳои бостоншиносон имрӯз дар осорхонаи ноҳияи ҷалолиддини балхӣ ҳифз мегарданд, ки бозгӯкунандаи таърихи минтақа мебошанд. кофирқалъа яке аз маконҳои таърихии ин макон ҳаст ки баландтар аз қисмати аҳолинишини ин минтақа ҷойгир аст ва бостоншиносон бар он назар ҳастанд ки тамоми қалъаҳое ки таърихи кӯҳан доранд ҳамин гуна дар баландӣ ҷойгир шуданд. аслан дар анҳамин минтақае ки мо қарор дорем чандин қалъаи дигар дар дигар гӯшаҳои шаҳр низ мавҷуд аст ки аз рӯи гуфти бостоншиносон ва таърихнигорон мардуми ҳар як ҳамин қалъаҳо ба ҳамдигар алоқамандӣ доштанд ва бо ҳар гуна нишонаҳо ба ҳамдигар паём мефиристоданд ки ин ҷо чӣ корҳое шудааст. масалан агар аз як қалъа дуди борик мебаромад, мардуми дигар қалъа дарк мекарданд ки он ҷо ягон маросимро ҷашн гирифта истоданд ва агар дуди бисёр мебаромад, онҳо медонистанд ки дар ин минтақа ягон ҷанг ва ё ки ягон хархашаи дигар рафта истодааст. ҳамин гуна ҳар як минтақае ки ин ҷо ҷойгир аст ба худ таърихи хоса дорад ва ин таърих омӯзиши ин маконҳо ба мо имкон медиҳад то фарҳанги гузаштагони хешро омӯзем.